الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Баъзе бародарон суол карданд, ки оё дар шариати исломӣ иҷозат аст, ки ҳар гуна наворҳои ҳазлу шӯхӣ сабт карда дар шабакаҳои иҷтимоӣ гузошта шавад ва оё ҷоиз аст, ки бо ҳазлу шӯхӣ барои хандондани мардум гуфтору кирдор ё овози касеро тақлидкорӣ карда шавад ва то чӣ ҳадду андозае ҳазлу шӯхӣ иҷозат аст ва оё Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ва асҳобаш разияллоҳу анҳум ҳазлу шӯхӣ мекарданд? Бародарону хоҳарони азиз, аввалан ман барои тамоми он нафароне, ки наворҳои ҳазлу шӯхӣ сабт мекунанд ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ онро паҳн мекунанд ва касбу корашон ҳамин аст, ва барои он нафароне, ки дар Ютуб канали худро доранд ва худашон ҳар гуна ҳазлу шӯхиҳо сабт карда дар канали худ мегузоранд, ки саросар дурӯғ аст ва худи онҳо низ эътироф доранд, ки ин кори онҳо дурӯғ аст, ин ҳадиси Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалламро ба самъи онҳо мерасонам, ки фармудаанд: ويل للذي يحدث بالحديث ليضحك به القوم فيكذب ويل له ويل له. رواه أبو داود والترمذي والنسائي بإسناد صحيح. Яъне вайл аст барои касе, ки сухани дурӯғе мегӯяд, то мардумро бихандонад. Вайл аст барои ӯ, вайл аст барои ӯ. Ривояти Тирмизӣ, Абу Довуд ва Насоӣ бо исноди саҳеҳ. Вайл водие аст дар ҷаҳаннам ё калимаи азоб аст, яъне ҳалокӣ бод барои касе, ки бо сухани дурӯғ мардумро механдонад. Бародару хоҳари азиз, ки ба сабт кардани наворҳои ҳазлу шӯхӣ машғул ҳастӣ, ин ҳадиси гуҳарбори Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалламро ба гӯши ибрат бишнав ва як коре кун, ки Худованд аз он розӣ бошад. Дини ислом дини хурсандӣ аст, на дини ғаму андӯҳ. Ҳазлу шӯхӣ дар ислом як ҳудуд ва андозаи худро дорад, ки бояд риоя шавад. Чӣ тавре ки дар ривоят омадааст, марде аз Суфён ибни Уяйна раҳимаҳуллоҳ пурсид: «Оё ҳазлу шӯхӣ кардан гуноҳ аст?» Ҳазрат дар ҷавоб фармуданд: «На, балки суннат аст барои касе, ки онро хуб ва дар ҷои худ анҷом медиҳад, яъне дар вақти муносиб бо риояи ҳудуд ва андозаи он ҳазлу шӯхӣ мекунад, на ҳама вақт ва на ин ки ин корро барои худ касбу ҳунар бигирад». Вале мутаассифона имрӯзҳо мардуми мусалмони мо ҳудуд ва андозаи онро аслан риоя намекунанд, балки баъзеҳо ин корро барои худ касб ихтиёр кардаанд. Аз ҳама бадтараш он, ки баъзе бародарону хоҳарони мо ин гуна ҳазлу шӯхиҳо ва ба қавли худашон приколҳоро ошкоро анҷом медиҳанд, ки дар он таҳқиру тавҳин ва масхара кардан ва ғайбату дурӯғ аст. Ҳар гуна наворҳои ҳазлу шӯхӣ сабт карда дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегузоранд ва ба хотири зиёд шудани тамошобинони он навор, яъне ба хотири зиёд шудани адади просмотри наворашон, дар муқобили он навор расми занони нимбараҳна ва лучро мегузоранд ва онро дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунанд ва аз ин наворҳояшон пуле ба даст меоранд ва ба хотири як маблағи ночиз гуноҳи ғайбат, дурӯғ, масхара кардан, ошкоро анҷом додани гуноҳ, паҳн кардани беҳаёӣ, суханони фаҳш ва дигар гуноҳонро ба дӯш мегиранд. Ҳоло он ки Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар як ҳадисе, ки онро Абу Довуд ва Тирмизӣ ривоят кардаанд, чунин мефармоянд: «Дӯст намедорам ва барои ман писандида нест, ки аз нишасту бархост ва гуфтору кирдори касе тақлидкорӣ кунам, агарчи тамоми молу сарвати дунёро ба ман бидиҳанд». Субҳоналлоҳ! Бародарону хоҳарони азиз, бубинед, ки ки паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дӯст намедоштанд, ки аз касе тақлидкорӣ кунанд, яъне аз нишасту бархост ва гуфтору кирдор ва овози касе тақлидкорӣ кунанд, агарчи тамоми молу сарвати дунёро ба ӯ бидиҳанд. Иншоаллоҳ, баъд аз сабти ин навор дар наворҳои баъдӣ ҳудуд ва андозаи ҳазлу шӯхӣ ва шартҳои дуруст шудани ҳазлу шӯхиро баён хоҳем кард. Дар тақлидкорӣ кардан ба таври ҳазлу шӯхӣ аз овоз, суханҳо ва нишасту бархости шахси муайяне чанд гуноҳи бузурге аст, ки инсони тақлидкор онро ба дӯш мегирад. Агар он шахсе, ки аз ӯ тақлидкорӣ мекунад, дар маҷлис ҳузур надошта бошад, ин кори ӯ ғайбат аст ва агар ҳузур дошта бошад, аз ҷумлаи озор додани мусалмон аст ва агар ба қасди хандондани мардум ин корашро анҷом диҳад, зиёда зишт ва бадтар аст, ки аз ҷумлаи истиҳзо ва масхара кардан аст. Ҳаром ва гуноҳи кабира будани ин се амали зишт, яъне гуноҳи ғайбат, масхара кардан ва озор додани мусалмон, бо оёти қуръонӣ ва аҳодиси гӯҳарбори паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам собит аст. Уламои киром раҳимаҳумуллоҳ фармудаанд, ки он ҳазлу шӯхие, ки дар шариат манъ шудааст ва ноҷоиз аст, ҳазлу шӯхие аст, ки дар он ифрот ва мудовамат, яъне бардавом ҳазлу шӯхӣ кардан аст. Ифрот, яъне дар он аз ҳадгузарӣ аст, ба мисли ғайбат, дурӯғ, туҳмат, озори мусалмон, масхара кардан ва ғайра аст. Чунки ҳазлу шӯхӣ аз ҳад зиёд сабабгори хандаи зиёд мешавад, ки қалбро мемиронад ва сахт мекунад, ки дигар ҳақро намепазирад. Ва паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам аз хандаи бисьёр манъ фармудаанд, зеро қалбро мемиронад ва сахт мекунад. Шумо худ бингаред, ки он нафароне, ки бисьёр ҳазлу шӯхӣ мекунанд ва бисьёр механданд ва мардумро механдонанд, насиҳатро намепазиранд, яъне қалби онҳо сахт шудааст, ки ҳақ барои онҳо ноҳақ менамояд ва сухани рост барои онҳо сухани дурӯғ менамояд. Ҳамчунин инсонро аз ёди Аллоҳ ва адо кардани воҷиботи динӣ боз медорад ва бисьёр вақтҳо сабабгори озори дигарон ва иҷоди кинаву хусумат ва бадбинӣ мешавад. Ҳазлу шӯхии аз ҳад зиёд виқору ҳайбати инсонро дур мекунад, ки ҳар касу нокас ҷуръат карда бар ӯ ҳар гуна суханонро мегӯяд. Ҳазлу шӯхӣ аз ҳад зиёд дар шариат манъ аст ва иҷозат нест, магар ҳазлу шӯхии андак ба мисли андозаи намак барои таом ба хотири хурсанд кардани якдигар ва болидахотир кардани ҳозирин иҷозат аст ва аз паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам собит аст, на ин ки ҳама вақт дар ҳар сухани худ суханони ҳазлу шӯхӣ гуфта шавад. Аз ҳазрати Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу ривоят аст, ки фармуданд: аз паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам пурсиданд, ки оё шумо ҳам бо мо ҳазлу шӯхӣ мекунед? Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки ман ҳам ҳазлу шӯхӣ мекунам, вале ба ҷуз ҳақ чизе намегӯям. Масалан, дар ривояти Абу Довуд ва Тирмизӣ омадааст, ки марде ба назди паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам омад ва гуфт: эй паёмбари Худо, маро ба маркабе савор кун. Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ӯ фармуданд: ман туро бар бачаи шутур савор мекунам. Пас он мард ҳайратзада пурсид, ки ман бачаи шутурро чӣ кор мекунам? Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: оё шутур ғайр аз шутурбача чизи дигаре таваллуд мекунад? Яъне ман туро бар шутури калон савор мекунам, на шутурбачаи хурд. Ва низ дар ривояти Абу Довуд ва Тирмизӣ омадааст, ки паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам хитоб ба ҳазрати Анас разияллоҳу анҳу фармуданд: я залузнайн, яъне эй соҳиби ду гӯш. Чунин ҳазлу шӯхиҳо аз паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар китобҳои ҳадис зиёд ривоят шудааст, аммо дар ҳеҷ яке аз онҳо камтарин иҳонат ба касе ё ғайбату дурӯғ, масхара кардан ва ғайра дида намешавад. Ба ҳамин хотир, бародарону хоҳарони азиз, инро фаромӯш накунед, ки ин кори шумо агарчи барои шумо хуб ва писанд аст, вале дорои гуноҳони зиёде аст, ки дар рӯзи қиёмат барои ин гуноҳон узре пеш карда наметавонед. Ва охиру даъвона ан алҳамду лиллаҳи роббил оламин, вассаламу ала ман иттабаа алҳуда.